салом ҳаводорони ММА ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон мекунем. дӯстон, тахфифи калонро эълон мекунем. тамоми пойафзолҳое ки мебинед акнун бо нархи ҳамагӣ 2500 рубл дастрас карда метавонед. истеҳсоли Доғистонро да аз чарму замши тоза мебошанд. тахфиф то 6 октябр давом меёбад. барои фармоиш дар васипи рӯи экран будан нависед. барои тамошои дигар ахборҳо силкаи телеграм-канал дар комментария. чӣ гунае ки медонед, рӯзи 4 октябр мусобиқаи эса 180 дар шаҳри Грозный барпо мешавад. мусобиқа ба ду қисм тақсим шуда, қисми пешакӣ ва қисми асосиро дар бар мегирад, ки дар он 25 муҳорибаи босифат мегузарад. алалхусус муҳориба дар даври финали гран-при вазни сабук байни Магомед Бибулатов ва Мехди Байдуллаев, инчунин муҳориба дар даври парфинали гран-при ва муҳорибаи унвони вазни сабуктарин байни варзишгари тоҷик Аъзам Ғафуров ва Курбан Гаджиев баргузор мешавад. айни ҳол Аъзам Ғафуров барои кам кардани вазни зиёдатии худ ба вазн сабуккунӣ машғул аст. бояд гуфт ки ин лаҳза барои варзишгарон аз ҳама лаҳзаҳои душвор ба ҳисоб меравад, зеро мубориза дар ин вақт бо бадану организм оғоз меёбад. барои аз даст надодани тамошои ин муҳориба силкаи телеграм-канал барои эфир дар комментария даромада обуна шавед ва ба варзишгари тоҷик вазн камкунии беосебро таманно мекунем. умед бар он мекунем ки ин муҳорибаи деринтизорро тамошо хоҳем кард. рақами дуюми дивизиони сабуки UFC Умар Нурмагомедов дар мусобиқаи грэпплинги ADX S6 ки 25 октябр дар Абу-Даби баргузор мешавад ширкат хоҳад кард ва рақиби ӯ чемпиони собиқ Беллатор Эдуардо Дантас хоҳад шуд. муқомати онҳо расман ҳамчун рӯйдоди асосии чорабинӣ эълон карда шуд. Умар Нурмагомедов ки ягон мағлубият надорад, бо рекорди 6 ғалаба пайдарпайро дар UFC меравад ва дар муборизаи охирон бо қарори якдилонаи доварон бар довталаби собиқи унвони мусобиқоти UFC дар вазни сабуктарин Кори Сейнтхаген пирӯз шуд. рақиби навбатии рус бояд чемпиони амалкунандаи дивизион Мераб Давадишвили шавад. Эдуардо Данц ки 5 сол пеш Беллаторро тарк карда буд, охирон муборизаашро моҳи майи соли гузашта дар мусобиқаи RCC 15 баргузор кард ва бо қарори якдилонаи доварон аз ҷониби варзишгари рус Денис Лаврантев шикаст хӯрд. Нурулло Алиев аввалин тоҷике ки ба UFC шартнома баст, баъд аз муолиҷаи тӯлонии пои худ боз аз нав барқарор шуд. ӯ ҳозир аст ки дар вақтҳои наздик ба навбат барояд ва мунтазири интихоби рақиб аст. ёдовар мешавем ки Алиев бояд 12 ноябр дар мусобиқаи UFC 295 бо Матеуш Ребески муҳориба мекард, аммо бо сабаби ҷароҳат гирифтани ӯ маҷбур шуд ки аз мубориза даст кашад. Алиев 24 сола дар моҳи феврали соли 2023 дар UFC баромад кард ва дар мусобиқаи UFC Fight Night 220 бар зидди Рафаил Алвес бо аксарияти овозҳои доварон пирӯз шуд. дар рекорди ӯ 9 ғалаба буда ва бохт вуҷуд надорад. бозгашти уқоби тоҷикро интизор хоҳем шуд ва бо шумо дӯстони азиз дар ҳамин ҷо хайрхуш мекунем. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.